Салом, барномаи ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон аз Радиои Озодӣ аст ва ман Зарангези Наврӯзшоҳ. Имрӯз 11 март. Таваҷҷӯҳ кунед ба сархати хабарҳо. Ду ҳавопаймо тоҷикони аз ҷанги Украина фирор кардаро аз Лаҳистон ба Душанбе бурд. Ҷангу фирор дар тасвири шаҳрвандони Тоҷикистон. Ани ҷанг шуд, дига бихудаш не чо кардан дако, маҷбур шиштем, сони бомба борон кардан. Бозтоби нодурусти ҷанги Украина дар расонаҳои Русия. Сокинони ин кишвар ва минтақаи Қрим мегӯянд, намедонанд, дар Украина чӣ мегузарад. Ва Аҳмад Фариди тоҷик дар зиндони Толибон. Шаҳрванди Тоҷикистон чӣ гуна ва чаро аз Русия барои ҷанг бар зидди Толибон ба Афғонистон рафт? Мақомоти Тоҷикистон ба таҳқиқи муноқишаи шаби 11 март дар марз шурӯъ карданд. Дар як шабонарӯзи ахир дар марзи миёни ду ҳамсоя кишвар ду бор тирпаронӣ шуд. Сокинони минтақаҳои марзӣ дар Тоҷикистон хабар доданд, ки тирпаронӣ нимашаби 11 март рух дода, чанд хона дар Тоҷикистон осеб дидааст. Фарзон Муҳаммадӣ ба маҳалли ҳодиса рафт ва хонаҳои осебдидаро дид. Ҳавлиҳои зарардида ба сокинони ҷамоати Чоркӯҳ Қодир Бобохонов, Раҳматулло Анваров ва Ҳикматулло Ҳабибуллоев тааллуқ доранд. Ҳамин як паққас кара зад, ки баланд ҳамин табуши тир киди. Ё Аллоҳ гуфта хестам, рости гап, хестам, хеста бинам, ки ана мехел андохтани сар. Шаш тир инҷо омда зада буд, омда аман баёнот гирифта, сурат гирифта, тирҳои гирон барафт. Ба навиштаи расонаҳои қирғизӣ, ҳодиса гӯё пас аз он рух додааст, ки аз ҷониби сокинони Тоҷикистон ба сӯи онҳо сангпартоӣ шудааст, вале сокинони ҷамоати Чоркӯҳ инро рад мекунанд ва баръакс сарҳадбонони қирғизро ба иғвоангезӣ муттаҳам мекунанд. Туҳмат карда, ина тоҷико кард, барои мошини мо нагузарад гуфта, ҳамин кори худошон сар. Раёсати сарҳадбонии Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон то нашри ин навор дар ин бора расман маълумот нашр накарданд ва мавқеи расмии ҷонибҳо дар ин бора маълум нест, вале ҳоло ба таҳқиқи ҳодиса шурӯъ карданд. Қарор аст, ҳайатҳои ду ҷониб рӯзи 12 март сари мизи гуфтушунид нишинанд ва ҳодисаҳои ахирро баррасӣ намоянд. Мо аз субҳи рӯзи 11 март дар ҷои ҳодиса қарор дорем ва феълан садои тирпаронӣ дар ин ҷо шунида намешавад, вале ташвиши мардум боқӣ мондааст. Рӯзи 10 март низ дар сарҳади Тоҷикистону Қирғизистон тирпаронӣ сурат гирифт. Ба иттилои манобеъ, аз тарафи Тоҷикистон як кас кушта ва як нафари дигар захмӣ шудааст. Мақомот дар бораи ҳодиса ҳеҷ ҳарфе нагуфтанд. Ҷониби Қирғизистон мегӯяд, касе аз тарафи онҳо осеб надид. Дертар мақомоти ду кишвар ба созиш расидаанд, ки ҳодисаро ба таври мустақилона таҳқиқ мекунанд. Тоҷикистону Қирғизистон 970 километр марз доранд, ки ниме аз он таъину нишонагузорӣ нашудааст. Номуайян мондани бахш аз сарҳад ҳар чанд вақт сабаби баҳсу муноқишаи мусаллаҳона байни ду ҳамсоя мешавад. Дар низои моҳи январи имсол аз ду ҷониб даҳҳо кас захмӣ шуда, аз тарафи Тоҷикистон ду кас кушта шуданд. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, шаҳри Исфара. Вазорати дифои Русия гуфт, ки нирӯҳояш ду пойгоҳи ҳавоии низомии Украинаро дар шаҳрҳои Лутск ва Ивано Франковск хароб кардааст. Ба назар мерасад, ки ҷанги Русия дар Украина тавсеа меёбад ва хатари ба як буҳрони ҷиддии башарӣ табдил шудани вазъ хеле зиёд аст. Дар ҳоле ки сокинони осоишта мавриди мушакборон қарор мегиранд, дар Русия мардум аз асли ин воқеаҳо дар Украина бехабар мондаанд. Гузориши ҳамкорам Тоҳири Сафар дар ин бора аст. Беш аз 2 ҳафта аст, нерӯҳои Русия Украинаро аз замину ҳаво ва баҳр бомборон мекунанд, аммо дар Русия ҷанг номидани ин ҳама ҷиноят аст. Расонаҳои Русия бояд инро амалиёти вижаи низомӣ ном баранд, ки ҳадафаш кӯмак ва наҷоти мардуми русзабони Украина аст. Артиши Русия дар он ҷо амалиёти махсус анҷом медиҳад ва ба мардуми Русия дар Украина кӯмак мекунад. Тавре мегӯянд, Харковро озод мекунанд. Ин харобиҳо дар маркази Киев аст. Биноҳои истиқоматӣ бомборон шуданд, донишгоҳ ҳам аз байн рафт. Низомиёни Украина ҳанӯз шаҳрро зери назорат доранд. Айни вазъ дар шаҳрҳои дигар аст. Беш аз 2 миллион нафар барои наҷоти ҷони худ аз Украина гурехтанд, аммо ин саҳнаҳову иттилоотро сокинон аз расонаҳои Русия намебинанду намешунаванд. Дар ин телевизионҳо ба мардум чӣ мегӯянд? Дар расонаҳо мегӯянд, ки амалиёти низомӣ меравад, мегӯянд, ки мардуми осоиштаро намекушанд ва бо ҳадафи муҳофизати кӯмаки мардум омадаанд. Дар ҳамлаҳои Русия хонаҳои мардум, мактабу беморхонаҳо вайрону валангор шуд. Ин таваллудхона дар шаҳри бандарии Мариупол дар натиҷаи ҳамлаи ҳавоии Русия вайрон шуду 17 нафар захм бардошт. Ба иттилои Созмони ҷаҳонии тандурустӣ, то рӯзи 9 март дар Украина ба 18 муассисаи тиббӣ ҳамла сурат гирифтааст. Аз замони ҳамлаи Русия сокинон дар дарёфти ғизо, об ва доруворӣ дар Украина мушкилӣ мекашанд. Дар минтақаҳои муҳосира кардаи низомиёни рус сокинон ба эътироз баромаданд. Расонаҳои Русия дар ин бора хабар намедиҳанд. Путин ҳақ аст, ман тарафдори ӯ ҳастам. Бархе аз сокинон дар худи Русия далерона зидди ҷанг дар Украина тазоҳурот карданд. Беш аз 13500 нафар аз эътирозгарон боздошт шуданд. Ҳамакнун саркашӣ аз талаби Кремл метавонад 15 соли зиндон дар пай дошта бошад. Дар 16 рӯзи ҷанг дар Украина садҳо нафар куштаву 2 миллиону 300 нафар дар бадар шуданд. Танҳо дар як шабонарӯзи ахир тақрибан 162 ҳазор кас Украинаро тарк кардаанд. Дар ин ҷанг садҳо шаҳрванди Тоҷикистон ҳам паноҳанда шуданд. Беш аз 300 муҳоҷири тоҷике, ки аз Украина ба Лаҳистон фирор карда буданд, рӯзи 11 март ба ватан бурда шуданд. Ҳамкорони мо Нигораи Фазлиддин ва Искандари Фирӯз дар фурудгоҳ бо чанд паноҳандаи тоҷик суҳбат карданд. Шаҳрвандони Тоҷикистон, ки пас аз ҳамлаи Русия ба Украина ба Лаҳистон гурехтанд, субҳи 11 март ба Душанбе расиданд. Беш аз 180 шаҳрванди Тоҷикистон баъд аз азиятҳои фирор аз Украина ба Тоҷикистон расиданд. Душанбе низ онҳоро бо боронрезии шадид истиқбол гирифт. Ин шаҳрвандон бо ҳавопаймои лаҳистонии Enter Air ба ватан баргаштанд. Аксари онҳо шоҳиди шурӯи ҷанг дар Украина буданд ва барои ҷонашон дар ҳарос буданд. Додохон Қурбонов, ки бо ҳамроҳи фарзандонаш дар Украина зиндагӣ мекард, тӯли 5 рӯз шоҳиди ҷангҳои хунин шудааст. Вай мегӯяд, рӯзи 3 март аз зери тирборон тариқи қатора ба Лаҳистон интиқол ёфт. Дига би худаш не, чо кардан дакор. Маҷбур шиштем, сони бомба борон кардан, писарчаҳом гуфт, ки дадо битон буровитон монтон гуфт, унҷанда якта писарам монд халос. Қурбонов мегӯяд, ки ҳоло як писараш дар Украина монд ва ин мард нигарони сарнавишти вай аст. Раноҷон Тоҳирова барои табобат ба Киев сафар кард, вале як рӯз баъд ин кишвар таҳти ҳамлаи Русия қарор гирифт. Муолиҷааш ҳам нимкора монд. Барои табобат рӯзи 23 рафта будем. Рӯзи 23 мо самолёти мо рафту самолёт бо гашта омаду баъди ҳамин ҷанг сар шуд. Бархеи дигар шикоят карданд, ки барои омадан маблағ надоштанд ва мунтазири ҳавопаймои ройгон буданд. Якта қим буд, дарша нормал шуд. Унҷанда тоҷико бо мондагии интизори самолёт. Омадан ба маблағ нест. Ҳалок шудем. Якон азоб накашидам. Ҳама шаҳри бегона рафтед азоб мекашид. Ба иттилои сафорати Тоҷикистон дар Олмон, мақомоти тоҷик барои бозпас овардани шаҳрвандони кишвар бо ширкати лаҳистонии Enter Air мувофиқа карданд. Маълум нест, чанд шаҳрванди дигари Тоҷикистон дар Лаҳистон монданд, вале мақомот мегӯянд, баргардонидани онҳоро идома медиҳанд. Барномаро бо хабарҳои дигар идома медиҳем. Мақомоти тоҷик шахсияти ҷавонеро мушаххас карданд, ки дар Афғонистон боздошт шудааст. Ҳафтаи гузашта Вазорати корҳои дохилии Толибон бо нашри навори видеоӣ хабар дод, ки як шаҳрванди Тоҷикистонро боздошт кардааст. Ин ҷавон дар навор гуфт, номаш Умед ва исми мустаораш Аҳмад Фарид аст. Ӯ гуфт, бар зидди Толибон меҷангид. Ҳамкорам Мумин Аҳмадӣ ин мавзӯъро пайгирӣ кард ва ҳоло дар студия бо мост. Мумин, ин ҷавон ки аст ва ангезаи сафараш ба Афғонистон чӣ будааст? Зарангез, ин ҷавон дар навори Толибон гуфт, ки аз Русия ба Туркия рафтааст, аз он ҷо ба Эрон ва аз он ҷо баъдан вориди Афғонистон шудааст. Ин роҳ, ки ҷавон ном бурд, ҳамон масирест, ки даҳҳо ҷавони тоҷик аз тариқи он ба Доиш дар Афғонистон пайваста буданд ва мо гузоришҳо низ доштем. Дар видео нишон медиҳанд, ки гӯё аз ин ҷавон силоҳ низ мусодира карданд. Забеҳуллои Муҷоҳид, сухангӯи Толибон, дар суҳбат бо Радиои Озодӣ тасдиқ кард, ки ин ҷавонро хадамоти кашфи гурӯҳ боздошт кардааст. Ин мақомдори Толибон ӯро узви гурӯҳи Доиш ном бурд. Мақомоти интизомӣ дар вилояти Хатлон гуфтанд, ки шахсияти ин ҷавонро аниқ карданд ва ӯ Умедҷон Умаров, сокини вилоят аст. Ба гуфтаи мақомот, воқеан ин ҷавони 23сола дар Русия муҳоҷири корӣ буд. Мақомоти интизомӣ дар вилояти Хатлон гуфтанд, ки иртиботи ин ҷавон бо гурӯҳҳои тундравро таҳқиқ доранд. Хуб, Мумин, мақомоти тоҷик борҳо Толибонро ба он муттаҳам карданд, ки барои тоҷикони узви гурӯҳҳои тундрав паноҳгоҳ медиҳад. Ҳоло Толибон бо нашри ин навор чиро намоиш додан мехоҳад? Бубинед, Зарангез, як далеле, ки кишварҳои дунё Толибонро ба расмият намешиносанд, ин аст, ки ин гурӯҳи тундравҳоро дар Афғонистон паноҳгоҳ додааст. Ҳоло Толибон талош доранд, ки бо нашри чунин наворҳо нишон диҳанд, ки онҳо пайравони гурӯҳҳои тундравро боздошт мекунанд. Воқеан Тоҷикистон Толибонро ба паноҳгоҳ додани аъзои гурӯҳи тундрави Ансорулло борҳо муттаҳам карда буд, вале ин гурӯҳ ҳамеша рад мекард. Кишварҳои ғарбӣ низ гуфта буданд, ки ин гурӯҳ ҷангиёни Алқоида, Доишро дар хоки худ нигаҳ медоранд. Толибон борҳо гуфтанд, ки кафолат медиҳанд, ки ҳеҷ гурӯҳе аз хоки Афғонистон ба кишварҳои дигар таҳдид нахоҳад кард. Ин навор ҳам зоҳиран намоиши як маъракаест, ки Толибон Афғонистонро кишвари амн муаррифӣ кардан мехоҳанд. Ташаккур. Ҳамкорам Мумин Аҳмадӣ дар бораи боздошти як ҷавони тоҷик дар Афғонистон суҳбат мекард, ки гӯё дар он ҷо ба сафи Доиш пайваста ва бар зидди Толибон меҷангидааст. Имрӯз 11 март дар Тоҷикистон 110-солагии матбуоти тоҷикро таҷлил карданд. Ҳамасола ин рӯз дар Душанбе хабарнигорон дар маросиме бахшида ба иди касбияшон ҷамъ меоянд. Ҳарчанд давлати Тоҷикистон озодии баёнро дар қонунгузориаш кафолат додааст, аммо созмонҳои ҳомии ҳуқуқ мегӯянд, воқеият дигар аст. Ҳамкоронам Мулло Раҷаб ва Баррот Юсуфӣ вазъро дар мисоли чанд хабарнигори тоҷик тасвир мекунанд. Мусо Бобоҳоҷиев яке аз хабарнигорони фаъоли нашрияи Азия Плюс аст. Дар баробари дигар хабарнигорони ин нашрия бозтоби хабару ҳодисаҳои рӯз дар Тоҷикистонро бар ӯҳда дорад. Ӯ мегӯяд, ҳарчанд шароити кораш дар ин нашрия хуб аст, аммо баъзан барои таҳияи хабару гузоришҳо ба мушкилоти дарёфти иттилоъ рӯбарӯ мешавад. Шумо дар як рӯз ба як вазорат 10-15 бор ё ки баъзан мешавад, ки 30 бор, 100 маротиба ҳам занг мезанед, лекин масъулин ба зангҳои шумо посух намегӯянд. Ин чизам ба рӯҳияи шумо як таъсири манфӣ мерасонад. Ба қавли Бобоҳоҷиев, мушкили дастрасӣ ба иттилоъ дар Тоҷикистон аз сӯи бархи мақомдорон ба таври сунъӣ эҷод шудааст, ки хилофи қонунҳои кишвар аст. Аз ин мушкил аксари хабарнигорони расонаҳои мустақил суҳбат мекунанд, аммо расонаҳои давлатӣ ва расмӣ аз мушкили дигар мегӯянд, ки фаъолияти онҳоро то ҳадде маҳдуд мекунад. Барои ман мушкилӣ надорад дастрасӣ ба иттилоот, ягон мушкилӣ, ягон монеа нест. Фақат шароит агар хубтар мешуд, ин барои мо кори моро, шавқи моро, завқи моро даҳчанд мекард. Аз оне ки маоши мо воқеан ҳам як каме дар сатҳи паст қарор дорад, мо масалан наметавонем, ки то он ҷое ки мехоҳем, рисолати касбиямонро иҷро созем. Мақомоти вазорати фарҳанг заминаҳои ҳуқуқӣ барои дастрасӣ ба иттилоъ ва шароити фаъолияти расонаҳо дар Тоҷикистонро мусоид унвон мекунанд. Имрӯз дар Тоҷикистон беш аз 75% воситаҳои ахбори оммаи чопӣ мансуби расонаҳои мустақил аст. Фақат 25% ин расонаҳои давлатӣ аст. Агар масалан мо шароит намедоштем, шароити ҳуқуқӣ ва шароити воқеии фаъолият агар мо намедоштем, мо ҳамин хел рақамҳо ҳамин қадар фарқкунанда намешуданд. Созмони гузоришгарони бидуни марз солҳои ахир дар гузоришҳои худ таъкид мекунад, ки фазои озодии сухан дар Тоҷикистон маҳдуд шуда, таъқиби рӯзноманигорон шиддат ёфтааст. Аммо мақомот ҳамвора ин баҳогузориҳоро рад карда гуфтанд, расонаҳо ва хабарнигорон дар кишвар фаъолияти озод доранд ва дастрасӣ ба иттилоъ маҳдуд нест. Мулло Раҷаб Юсуфӣ, Барот Юсуфӣ, Озодӣ, Душанбе. Барномаи Ахбори Озодӣ ба поён расид. Худо нигаҳдори шумо. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha.